ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Намо. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. дар навори имрӯза сета хонаи фурӯшӣ ҳастанд. видеора то охир тамошо кунед. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Балх. 4 сотиқ заминай, хона 3 этажай, 10 дар хона ҳаст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳастай. хонаҳо евраримон, фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. документ ҳам дорад. нархаш 2 миллиону 600 ҳазор сомон. касе харидор бошад, бо арзон ҳам мешавад. дар хона медарои зиндагӣ мекунӣ. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбутта, наздики бозори Корвон. 2 сотиқ заминай, хона 2 этажай, 4 дар хона 6 ба 3. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад, дар наздики роҳи асфал. падвал ҳам дорад. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳаст. документ ҳам дорад. об ва светаш ҳаст. падвал 6 ба 3. дар беруни хона кухни, баня ҳам дорад. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 467 ҳазор сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. аз номи канали мо гап занед, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед. видеора то охир тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Калхоси Россия. 6 сотиқ заминай, хона 2 этажай, коттеҷи замонавӣ. 6 дар хона ҳаст. кухни, баня, ҳоҷатхона дар ҳар ду этажо ҳастай. падвал ҳам дорад. обу свети шаҳрӣ, наздики роҳи Калон. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 1 миллиону 235 ҳазор сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз,
видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. агиҷо хонаоем, агиҷо мошин, агиҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. агиҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамуҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед. дар видео лайк монед, видеоро падилитса кунед, беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. ҳатман моро дастгирӣ кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. хай бародаро, ҳама киса саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай бародаро, то видеоҳои оянда. хай.